ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман оғоз менамоем. тавре иттилоъ додем 3 октябр маросими савганёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсусан ба рушди маориф, ки соҳаи афзалиятнок ба ҳисоб меравад, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. дар натиҷаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар мамлакат муассисаҳои нави таълимӣ бо шароити мусоиди илмомӯзӣ бунёду навсозӣ гардида, сифати таълиму тарбия марҳила ба марҳила ба талаботи стандартҳои муосир мутобиқ гардонда мешавад. гузориши аҳли дини Нурло дар ин хусус. қобили зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешрафт ва такони ҷиддӣ бахшидан ба рушду такомули илму маориф, техникаю технологияи навин, беҳтар гардидани вазъи иҷтимоии кормандони соҳаи маориф, тарбияи насли наврас, муҳаққиқони соҳаи техника дар кишвар дар солҳои истиқлоли давлатӣ соли 2010-ро соли маориф ва фарҳанги техникӣ эълон кард. Ин ба фароҳам овардани заминаи рушду такомули тафаккури техникию технологӣ дар муассисаҳои таълимӣ, зинаҳои гуногун ва пажӯҳгоҳҳои илмӣ намуд. боиси ифтихор аст ки дар солҳои истиқлоли давлатӣ мақому манзилати омӯзгорон хеле боло рафт. Ин ҳама аз ғамхориҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва боварию эътимод ба кормандони соҳаи маориф дарак медиҳад. бояд гуфт ки бо мақсади боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, хоса барои тақвияти тафаккури техникии насли наврас, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040-ро 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карданд, ки ин бори дигар аз он дарак медиҳад ки соҳаи маориф ва илм дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгоҳи махсус дорад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар дар рӯзи маросими бо тантанаи савганёткунӣ аз соҳаи маориф ёдовар шуда ба масъалаи тарбияи ҳамаҷонибаи ҷавонон ҳамчун самти муҳимтарини сиёсати давлат диққати аввалиндараҷа дода таъкид намуданд, ки дар 7 соли оянда мақсад дорем ки ташаббусҳои созандаи ҷавононро ҳамаҷониба дастгирӣ карда доир ба оммавигардонӣ варзиш ва тарзи ҳаёти солим як силсила тадбирҳои иловагиро роҳандозӣ намоем. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат масъалаи тарбияи кадрҳо аз ҳисоби ҷавонон дар ҳамаи зинаҳои хизмати давлатӣ ҷобаҷо намудани онҳо дар сархати фаъолияти мо қарор хоҳад дошт. тавре таъкид карда шуд роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат нақша дорад, ки дар 7 соли оянда беш аз 540 000 нафар ҷавонони мамлакатро барои гирифтани маълумоти олӣ ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ қабул карда то 40 000 нафар ҷавонони болояқату боистеъдодро ба муассисаҳои таҳсилоти олии касби кишварҳои пешрафтаи дунё фиристода барои соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ амон кадрҳои баландихтисос тайёр намоянд. он 7 соле ки аз соли 2013 агар мо тақоз кунем, муқоиса кунем вобаста ба пешрафти соҳаи маориф, пешрафти соҳаи илми кишвар, гуфтан мумкин аст ки дар соҳаи маориф ва илми кишвар бисёр дастурҳои гуногуне ба бор оварда шуд ва мо тариқи воситаҳои ахбори омма имрӯз дарк кардем ва медонем ки фарзандони мо дар хориҷи кишвар ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва албатта дар соҳаи маориф сохтмонҳои зиёде ба бор оварда шуд. имрӯз дар соҳаи илми кишвар ҳам як падидаҳои неке ба амал омада истодааст ва гуфтан мумкин аст ки баъд аз таъсис ёфтани комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон забони илми тоҷик забони тоҷик шуд. ин мазмун дар чӣ метиҳад? дар он метиҳад ки имрӯз илми тоҷик як мавқеи худро пайдо кардааст ва фикр мекунам ки дар 7 соли минбаъдае ки сарвари давлати мо дар суханронии худ пеши аҳли мардуми кишвар, маорифи кишвар, пеши масъулини вазорати идораҳои дахлдори ҳукумати кишвар гузоштан, албатта тағйиротҳои куллӣ дар ҷомеаи мо албатта ба вуқӯъ меояд. дар 7 соли минбаъда роҳбари давлат мо гуфтанд ки ҳамасола мо 40 000 ҷавонони худро дар хориҷи кишвар ба таҳсил фаро мегирем, ки як падидаи бисёр бузурге ҳам мебошад. барои хотири чӣ? барои хотири он ки имрӯз иқтисодиёти кишвар, санъати кишвари мо ба ин чиз албатта ниёз дорад. ҳукумати мамлакат ба ҷавонони даврони истиқлол эътимоди бузург дорад ва барои онҳо тамоми шароиту имконоти заруриро фароҳам месозад, ки ҷавонони мо ҳамчун насли ояндасоз зимоми фардои давлат, ватан ва халқи худро ба даст гиранд, сарзамини аҷдодиро соҳибӣ кунанд, онро обод созанд, яъне кори моро ба хотири пешрафту ободии Тоҷикистони маҳбубамон идома диҳанд. Аҳлидин Нурулло, Баҳодури Истам, барои барномаи ахбор. 3 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими савганёткунӣ бо нутқи пурмуҳтаво баромад намуда бахшҳои гуногуни иқтисоди миллӣ ва рушди минбаъдаи мамлакатро барои 7 соли оянда
муайян намуданд. гузориши хабарнигорони мо аз вилояти хатлон. дар шаҳру навоҳии вилояти хатлон бо фароҳам овардани шароити мусоид ҷомеаи шаҳрвандӣ раванди бо тантанаи савгандёткунии президенти кишварро ки барои 7 соли минбаъда масъулияти таъмини ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои сокинонро ба зимма гирифтанд тамошо карда ҷонибдории худ ва дар амал татбиқ намудани ҳадафу мақсадҳои пешвои миллат ки барои рушду нумӯи кишвар ва беҳдошти шароити рӯзгори сокинон нигаронида шудааст баён намуданд. сармояи инсонӣ ва ташаккули маҳорати зеҳнӣ ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва рушди тамоми бахшҳои соҳаҳои хоҷагии халқ аз ҷумлаи масъалаҳои муҳиме буд ки дар савганди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр шуд. албатта аз масъалаҳои муҳиме ки дар савганди пешвои миллат зикр гардид ин тақвияту рушду ташаккули соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон буд. мо аҳли маориф низ тасмим дорем ки дар заминаи савганди пешвои миллат дар омода кардани кадрҳо мутахассисони варзидаи ба талаботи бозори меҳнати дохилӣ ва хориҷии ҷавобгӯ мутахассисонро омода намоем. савганди асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастури рӯймизии ҳар як роҳбар, ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳи кишвар аст ки метавонад дурнамои соҳаи фаъолияти худро кору пайкори худро дар асоси он мураттаб намуда ба нишондиҳандаҳои баланди меҳнатӣ шарафёб гардад. дар маросими бо тантанаи савганёткунӣ бо ироаи барномаи мушаххас барои 7 соли минбаъда президенти ҷумҳурии тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба соҳаи тиб бахусус бо эҳтирому миннатпазирӣ нисбати хизматҳои кормандони соҳаи тандурустӣ дар давраи коронавируси навъи COVID-19 ибрози андеша намуданд. дар ҳақиқат барномае ки барои 7 соли минбаъда шуд ва ин як заминаи асосӣ барои минбаъд устувор гаштани соҳаи тандурустӣ вобастагии зич дорад ва ҳамин буд ки заминаи моддии техникии соҳаи тандурустӣ мустаҳкам гардид. соҳаи тандурустӣ аз навсозӣ тармиму таъмири бисёре муҳайё сохт ва бисёр таъсисотҳои нави муосир имрӯз сохторҳои тандурустӣ таъмин гардиданд ва ҳаминҳо дар маҷмӯъ тавонистанд ки сатҳу сифати хидматрасонии тиббиро ба аҳолӣ хубтару беҳтар гардонад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо такя аз нерӯву ҷасорат ва тавонмандиҳои қишри ҷавони мамлакат нисбат ба саҳми муносибу арзандаи ҷавонон дар рушди ҷомеа ва иштироки фаъолонаи онҳо дар ҳаёти сиёсиву иқтисодии мамлакат баҳри боз ҳам фароҳам овардани шароитҳои муосиру арзанда нисбат ба таълиму тарбияи мутахассисони оянда махсус ёдоварӣ намуданд. дар савганди дирӯзаи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавзӯи ҷавонон мавзӯи марказӣ буд ва ҷои махсусеро низ ишғол намуда буд. ин моро ба он водор намуд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар барномаи 7-солаи минбаъдаи худ ҷавононро дар мадди назар гирифта барои таълиму тарбияи онҳо бетарафӣ зоҳир наменамояд ва ҳамеша ҷавононро дастгирӣ намуда барои рушду камоли онҳо тамоми шароитҳоро муҳайё месозад. сокинони меҳнатқарину ватандӯсти вилояти хатлон ҷонибдории самимонаи худро вобаста ба дастуру дар амал татбиқ намудани барномаҳои стратегиву давлатӣ ва дастуру супоришҳои президенти мамлакат баён намуда бо боварии том изҳор доштанд ки баҳри шукуфоии меҳан ва боз ҳам баланд гардидани обурӯву нуфуз ва беҳдошти шароити кору рӯзгори сокинони кишвар дар пиёдасозии нақшаву ҳадафҳои неки ватандӯстонаи роҳбари давлат аз нерӯву тавонмандӣ ва тамоми шароиту имконоти мавҷуда мақсадноку ҳадафмандона истифода менамоянд. Таварали соҳиб назар, Парвизи Сафар аз вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. 3 октябр ҷаласаи 16 шӯрои иттиҳодии байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай тариқи видеоконференсия баргузор гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарияти Банки давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк иштирок намуданд. дар рафти ҷаласаи 16 шӯрои иттиҳодии байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай аз ҷониби роҳбарони банкҳо санадҳои ҳамкорӣ аз қабили харитаи роҳ ҷиҳати бартараф намудани оқибатҳои бемории сироятии COVID-19 барои иқтисодиёти давлатҳои аъзои созмон
тадбирҳои муштарак оид ба истифодаи асъори миллӣ дар қаламрави кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва рӯзномаи ҷаласаи 16-уми шӯрои иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай ба имзо расонда шуд. пас аз ба имзо расидани ҳуҷҷатҳо дар соли 2021 раёсат дар иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай ба ҷониби Тоҷикистон гузашт. дар соли ҷорӣ Внешний банки Русия раисӣ мекард ва имрӯз дар фазои тантанавӣ тариқи онлайн раиси иттиҳоди байнибонкиро ба Банки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон супоридам. иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай як саҳнаест, ки ташкилоти молиявии дилхоҳ давлат метавонад ки тариқи амонатбонк ё тариқи банкҳои аъзое ки аз номи кишвари худашон дар иттиҳоди байнибонкӣ намояндагӣ менамоянд вориди ин саҳна шавад ва барои рушд додан ва барои пеш бурдани иқтисодиёти кишвари худ саҳми арзанда гузорад. умед дорем ки дар соли оянда бо иштироки ҳамаи аъзоёни банкҳои аъзои иттиҳоди байнибонкӣ вохӯриҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаро баргузор намуда дар доираи ин иттиҳод тавонистем ки бо Банки давлатии рушди Хитой, Банки рушди Қазоқистон, Рискабанки ҷумҳурии Қирғизистон, банкҳои Русия созишнома ва ёддоштҳои тафоҳум оид ба рушд додани ҳамкориҳои байнибонкӣ ва табодули таҷриба барои баланд бардоштани савияи дониши кормандон чӣ дар самти банкӣ ва чӣ дар самти технологияҳои навин ба имзо расонем. дар Академияи дуракунии давлатӣ назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши байналмилалии илми амалӣ таҳти унвони шарикии стратегӣ дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври видеоконференсия баргузор гардид. дар ин ҳамоиши байналмилалӣ намояндагон аз вазорату идораҳо иштирок намуданд. гузориши Муҳаммад Муминсода. дар оғози ҳамоиш роҳбарияти Академияи дуракунии давлатии назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати хиратмандонаву оқилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ ба сифати сулҳдӯсту инсонпарвар, ташаббускор ва пайрави арзишҳои демократӣ тарафдори ҳамгироӣ шинохта шудааст. мақсад аз баргузории конференсияи мазкур ин пеш аз ҳама нигоҳи олимон, нигоҳи коршиносон ва нигоҳи худи мутахассисон ба падидаи шарикии стратегӣ мебошад, ки аз нигоҳи коршиносон мо имкониятҳои навро боз бори дигар фароҳам пайдо менамоем, ки барои ҳамкориҳо боз густурдаву ҳамкориҳо боз зичу гӯем ки густурдатар байни давлатҳо баро монда шавад. аз имкониятҳое ки то имрӯз байни давлатҳо яъне истифода нашуданд, имкониятҳо бояд пурра истифода карда шаванд. имрӯз дар муносибатҳои байналмилалӣ як падидаи хеле гӯем ки тезу тунд рафта истодааст, ки барои 10 соли оянда ӯро муайян кардан бениҳоят вазнин аст. барои мен имрӯз коршиносон ба маърузаҳои худ баромад менамоянд, ки ҳамкориҳо боз дар кадом самтҳо боз зиёдтару густурдатар баро монда шаванд. дар ҷамъовади мазкур маърузачиён як қатор масъалаҳо аз ҷумла нақши ҳамкориҳои шарикони стратегӣ дар ташаккулу робитаҳои дуҷониба, робитаҳои гуногунҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони стратегӣ, падидаи шарикони стратегӣ омили рушди ҳамкориҳои иқтисодию иҷтимоӣ дар муносибатҳои байналмилалиро баррасӣ намуданд. Муҳаммад Муминзода, Хол Муҳаммади Давлат, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. идомаи ахбор. хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳони вилояти Хатлон нақшаи ҷамъоварии ҳосили пахтаро пурра иҷро намуданд. мавриди зикр аст, ки саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродиву кооперативҳои истеҳсолӣ ба парвариши ин зироати техникӣ ҳавасманд мебошанд. гузориши хабарнигорони мо. кишоварзони ноҳияи ҷайҳон соли равонро дар баланд гардидани иқтидори истеҳсолии зироати пахта мувофиқ арзёбӣ мекунанд. новобаста аз рутубати мавсими баҳор ва боронгариҳои пайдарпай технологияи парвариши маҳсулотро тибқи талаботи соҳа роҳандозӣ карда маҳсулоти дилхоҳ ба даст оварданд. ҳамин гуна заҳмату меҳнати аҳлонаи пахтакорони ноҳияи ҷайҳон буд, ки сарбаландона дурнамои пешбинишударо таъмин карданду акнун илова ба ӯҳдадориҳо ҳосил меғундоранд. дар майдон 7424 гектар кишти пунбадона гузаронда будем, ки аз он ҳосили баланд рӯёнда 16704 тонна пахта истеҳсол намуда ба корхонаҳои пахтатозакунӣ равон намудем. деҳқонон дар заминҳои худ пурмаҳсул шабу рӯз меҳнат намуда дастовардҳои хуби меҳнатиро ба даст меорем. ҳаракат мекунем, ки бо ҳосили боқимондаро
то пағаи охирин ҷамъоварӣ намуда дар иҷрои дурнамои вилоят ва ҷумҳурӣ саҳми худро гузорем. ҳар зироат омилҳои хоси нигоҳубини хешро дорад. Дар соҳаи пахтакорӣ олимони тоҷик заҳматҳои зиёд кашиданд ки самараи онро дар саҳроҳои ноҳияҳои пахтакор хуб мушоҳида кардан мумкин аст. оддийтарин қоидаҳои пеш аз шудгор додани нуриҳои фасфорӣ ва калидор, шудгори босифат, интихоби дурусти тухмӣ, риояи муҳлати кишт, таъмини зичии ниҳолҳо, 3 маротиба додани ғизои минералӣ то 5 маротиба таъмини об, коркарди дурусти байни қаторҳо, бароҳ мудани кори дастӣ, мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон, тадбирҳо алайҳи ҳар гуна касалиҳои зироат боис гардид ки кишоварзони ноҳияи Ҷайҳун иқтидори истеҳсолии маҳсулотро баланд бардоранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Истиқлол дар майдони 500 гектар кишти пахта намуданд ки аз ин ҷамъовари ҳосил 1130 тонна ҳосил ҷамъоварӣ карда шуд ки ин 101% нақшаи солонаро иҷро гардид. дар ноҳияи Ҷайҳун бештар аз 3800 хуҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунад ки самти истеҳсолоташон ба ашёи хоми содиротӣ нигаронида шудааст. дар заминаи татбиқи барномаҳои марбут ба рушди пахтакорӣ аз ибтидо фаъолияти хуб карданд. дар радифи риояи ҳама талаботи соҳа ҳамзамон ҳавасмандии саҳмдоронро дар мадди аввал қарор доданд. ҳамин гуна низоми хуби кори саҳро ба нишондоди аз ниёз бештар муҷиб гардид. меҳнаткашони ҷамоати деҳоти Қумсангир 738 гектар пахтаи флеш ва кармел киш карданд ки ҳосилнокӣ хуб доданд. ба ҳар як гектар 22 сентинери дод ки хирмани ноҳияро ба 1662 тонн пахта иҷро кардем. ва зиёда дар ҷамоат як 721 нафарта хоҷагии деҳқонӣ дорем. аз ҳамин 341 таш хоҷагии деҳқонӣ пахтакор ҳастанд. дар оростани хирмани бошукӯи пахта саҳми ҷамоатҳои деҳоти Яккадин, Истиқлол, Қумсангир, Панҷ ва Ваҳдати миллӣ лоиқи қайд аст. меҳнати дастаҷамона ба он замина гузошт ки истеҳсоли ашёи рақобатпазири бозори ҷаҳонӣ ба меъёрҳои талаботи Созмони умумии ҷаҳонии савдо барои содирот омода гардад. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи Ҷайҳун, Ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. таҳсияту хонобод бошед.